бобои ҳоҷӣ, оё тарафи офтоб баро по дароз кардан ҷоиз аст ё на? ако офтоб хонаи тобистона дорад, хонаи зимистона дорад, дар мардуми мо ҳамин офтоб кадом тарафе ки нишаст ҳамуҷара қибла мегӯянд. лекин ин хато ҳай бародар азиз. хай ҳозир дигар ҳоҷат дигар ба исбот кардани мақсад ӯ илмҳои пешина қатъӣ нест. ҳозир ҳамин интернетҳо ҳаст ва шумо мебинед ки ҳамон тариқи қибланамо дорад. ҳамон қибланаморо барорен, дигар ёфтани қибла бисёр осон аст. ва дигар ин ки тарафи қибла пота дароз кардан ин хилофи одоб аст. тарафи офтоб да гап намеравад. агар ҳамон тарафи офтоб да агар ба шарти ҳамон компаси мо ё қибланамои мо нишон дод ки қибла ҳамин тарафай, помон ҳамон тараф дароз намекунад. ин хилофи одоб аст. ин қибла ҳам бародари азиз як шиори мардуми мусалмон аст. тарафи қибла ҳатто пайғамбармон туф намекарданд, зеро дар ин ҷониб аллоҳро ибодат мекунад. тарафи қибла назди мардуми мусалмон бояд муҳтарам бошад. намебинем ки ҳоҷатхонаҳоро ҳам ҳатто тарафи қибла намекунад. барои ҳамин дар тарафи қибла бояд шумо эҳтиром дошта бошед ва ҳар гоҳ дуо ҳам ки кардем рӯ ба сӯи қибла мекунед. намоз мехонед рӯ ба сӯи қибла мекунед. лекин тарафи афтоббарое ки уҷа қибла набоша, пота дароз кунӣ ҳечи боки надорад. лекин ҳамон тараф қибла боша, ба хотири қибла пота дароз накун, зеро тарки одоб мешавад.